апай биби Соро. лаббай. Эҳе, салом алейкум. Дароед Мавлудахон, дароед. Марҳамат кунед. Хуш омаданд, хуш омаданд. аҳволи Дилшод чӣ хел аст? ҳеҷ беҳтар шудааст? рӯз то рӯз хароб шуда рафта истодааст. нонро ба даҳонаш намегирад. табаш он қадар баланд ҳам несту шаб гӯё ки дар ҷогаҳаш оббозӣ мекунад, чунон арақ мекунад ки мегӯянд имсол зукоми вазнин омадааст. сеюм ҳафта аст. сулфааш ба ҷои кам шудан зиёд шудааст. шаб балғами зиёд баровард. хун партофт. тамоман дасту поям шикастагӣ бар ин шудааст. зиқ нашав биби Соро, ҳамааш хуб мешавад. марҳамат кунед, дароед. ҳамсояҳо ҳам дар дарун хабаргирӣ омадаанд. салому алайкум. салом алейкум. ваалайкум салом. биёед, биёед. алейкум ассалом писарам. Дилшодҷон япа чӣ хел шумо? худо тезтар шифо диҳад. майлаш Дилшодҷон, зиқ нашав, албатта сиҳат мешавӣ. биби Соро, мо меравем. ҳар хел зукомҳои вазнин буданаш мумкин. каме дигар мешиштед ҳамсояҳо? ҳамон холаи Анорбиро наёвардед? бисёр дасти сабук дорад мегӯянд. бале омада буд, гӯшти саг фармуд, дарёфт кардем. боз баъзе алафиҳо ҳам дод. ҷӯшонда хӯрда истодаам. хайр, давом додан гир. албатта нағз мешавӣ Дилшодҷон. ҳамон кӯдаконашро бояд аз наздаш намебурданд. мавлуда, биё аз ин масъала ёдовар нашавем. дилшодҷонро ҳама дӯст медорад. ҳамаи ҳамсояҳо хабаргирӣ омада истодаанд. келинро мегӯям, кори нағз накардааст. дар ҳамин хел аҳволи бача куҷо ба хонаи падарат меравӣ гӯй? ҳе, дигар чӣ гӯям? ман хондагиам, маълумот дорам гӯён доногӣ мекунад. дар назди ҳамсояҳо боз гап мезанад. ҳатто намемонад мардум омада хабар гиранд. ба ҳуҷраи Дилшодҷон намемонад касе дарояд. ин тамоман кӯҳригӣ аст. ҳатто Дилшодҷонро намемонад ҳамроҳи мо сари дастархон шинад. ту ба табақ ё ба коса хӯрдан чӣ кор дорӣ гӯй? ҳа донуча. фикр мекунам ки шояд гуфтаҳои келин ҳақиқат дошта бошанд. бачаро бин ба чӣ аҳвол овардааст? чӣ хел ҳақиқат? боз ту пуштӣ мегирӣ? не, гап ҳамаш аз чӣ сар шудааст? мегӯяд ба ҳар гуна табибҳо бовар накунед. нишонаҳои ту ба бемории сил монанд аст. биё хубтараш дер нашуда ба духтури қишлоқ равем. мегӯяд ҳамин гап ба гӯши холаи Анорбӣ расидааст. ном ба номи холаи Анорбӣ аст. ин қадар табиби номиро як эрка духтар хиста гап занад? аслан илоҷи ин бемориро ёфтан дар кор ба ман фарқ надорад. ман тарафи ягон тоашро намегирам. худам ҳис карда истодам ки рӯз то рӯз аҳволам бад шуда истодааст. тоқат кун, ҳамон фармудаҳои холаи Анорбиро хӯрдан гир. шифо яку якбора намешавад. чӣ қадаре гӯи тоқат мекунам, лекин боз нафасам тангӣ мекунад. қафаси синаам бо пушт сих мезанад. тамоман бемадор шуда рафтаам. медонед, биёед худи ҳозир як бор ба духтури қишлоқ равем. бинад кане чӣ мегӯяд. ба ҳар ҳол хуб аст. Суҳробҷон, ҳамин духтур ки рафтӣ, пул хароҷот сар мешавад. падараш дар Русия, корҳояш он қадар хуб нест. ҳоло дарак ҳам надорад. ба ӯ хубаш нагӯем, боз зиқ шуда мегардад. апай биби Соро, мо бегона нестем ку. барои Дилшодҷон ҳеҷ чизро дариғ намедорем. бале рост. хез, худи ҳозир мошин тайёр аст, меравем. бале, ман барои рафтан розӣ, акай Суҳроб. шуморо ташвиш медиҳем. ин тавр нагӯяде, мо бегона нестем ку. касалӣ ба сари ҳар кас омаданаш мумкин. ин рӯзҳо мегузаранд, зиқ нашавед. худо шифо медиҳад иншоаллоҳ, лекин ҳаракат аз банда аст. худо баракат диҳад Суҳробҷон. Дилшодҷон? бале, биёед акай Суҳроб, биёед. иншоаллоҳ роҳгардон шудаӣ.
чашм нарасад. худоро шукр. биё Суҳробҷон, биёед. Мавлуда канӣ наёмад? ҳамин хӯроку пухту пазро равон карду саломи бисёр расонд. рӯзи дигар меояд. Суҳробҷон, ин қадар ташвиш кашидед? ҳеҷ ташвиш нест. ин тавр нагӯяд апави бисёро. дигар худатро чӣ хел ҳис мекунӣ Дилшодҷон? бисёр хуб. ҳамин хӯрдани доруҳои зидди силиро ки сар кардам, дар як муддати кӯтоҳ аллакай нишонаҳои беморӣ гум шуду худамро нағз ҳис кардам. Худо, шуморо ҳамон рӯз аз куҷо овард? Хуб шуд, ки ба духтур муроҷиат кардем. Гап дар дору будааст. дигар дар беморхона бистарӣ ҳам накарданд, ҳа? Не, ин зарур ҳам набудааст. рӯзе ҳамшираи тиббӣ ва рӯзе корманди иҷтимоӣ. худо баракаташон диҳад. дорувориро ба хона меоранд ва назорат мекунанд. 2 ҳафта баъд аз дорухӯрӣ бактерияхориҷкунӣ қатъ мешудааст. инро ҷавоби муоинаи балғам боз тасдиқ кард. то ҳамон вақт дар ҳуҷраи алоҳида истодан ҳатмӣ будааст. баъдан дигар хавфи сирояткунӣ ба атрофиён нест. ин рӯзҳо худаш меравад. доруҳояшро дар бунгоҳи тиббӣ қабул мекунад. чашм нарасад. ман дидам, ки чӣ тавр Дилшодҷон дар як муддати кӯтоҳ тағйир ёфт. ин рӯзҳо хеста дар офтобу ҳавои кушод мегардад. иштиҳояш ҳам хуб шудааст. бисёр хуб, бисёр хуб. эҳе, кӯдакон ҳам омаданд гӯед? келин канӣ? дар нонпазӣ банд аст. бечора келинро беҳуда сарзаниш мекардем. барои ҳамин мегӯянд, ки ҳар кору рафтори одамро аввал сабабашро нағз фаҳмиданд дар кор. хай, надонӣ қинд будааст. баъд аз он ки духтур оиди сирояти бемории сил ва қоидаҳои эҳтиётӣ аз онро фаҳмонида дод, баъд фаҳмидем, ки келин барои чӣ касеро ба ҳуҷраи Дилшодҷон намемонду дар сари дастархон якҷоя шиштан намегузошт. ба зидди табобати халқӣ буд, ҳа? оиди нишонаҳои бемории сил маълумот доштааст. кори бениҳоят хуб кардааст, ки кӯдаконро сари вақт дуртар нигоҳ дошт. нагӯед, майлаш ҳама. худо ҳеҷ гоҳ ин дуструякон бемор нашаванд. ҳама амонро аз санҷиш гузарониданд. худоро ҳазор бор шукр, ки ҳеҷ кас сироят наёфтааст. ин надонистану бепарвоӣ аҷал ҳам мешудааст. то ба сари худи одам намеомадааст, боварият намеояду бепарво мегаштаӣ. бале, табиати инсон ҳамин хел будааст. лекин ҳамин надониста нагӯед. нишонаҳои бемории силро донистан наҷоту надонистани он фалокат будааст, а? бепарвогӣ доим ба одам зарар меорад. мо аксар вақт бо гапу чапчаҳои беҳуда вақтамонро мегузаронему як маълумоти зарурӣ, ки бо он ҳаёти худамонро беҳтар карда метавонем, аз худ кардан намехоҳем. ҳоло ҳазорон бор шукр, ки табобати бемории силро сари вақт сар кардем. дар қатори ҳамшираву корманди иҷтимоӣ ман худам сахт ба табобати Дилшодҷон аҳамият медиҳам. бовар мекунед акай Суҳроб, ҳарчанд хӯрдани доруҳои зидди силӣ мушкил ҳам бошад, тоқат мекунам. ин доруҳоро ҳатто дӯст медорам, чунки медонам, ки фақат ба воситаи ҳамин доруҳо шифо меёбам. иншаллоҳ, иншаллоҳ шифо меёбед Дилшодҷон.